Бародарон, салом ба ҳама. Хуш омадед боз ба канал. Хуб, дирӯз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд ва ростӣ дар он ҷо чизҳои ҷолиб бисёр буд. Имрӯз мо ду бозии асосиро муҳокима мекунем, чунки ҳамин ду бозӣ топ будан ва ҳама дар бораи ҳаминҳо гап мезананд. Ҳозир ман ба шумо мегӯям ки дар он бозиҳо чӣ гузашт, чӣ кор кардан, чӣ нашуд ва чӣ гуна таассурот гузоштанд. Агар хоҳед ки дигар бозиҳои Лигаи Чемпионҳоро ки имрӯз мешаванд тамошо кунед, пас ҳатман ба канали Телеграми ман обуна шавед. Дар он ҷо ман бозиҳоро дар эфири зинда бо сифати хуб нишон медиҳам ва муҳимаш мо дар вақти лайв якҷоя муҳокима мекунем, фикрҳои худро мегӯем, баҳс мекунем, вокуниш нишон медиҳем. Атмосфера ҳамеша оли ҷаноб аст бародарон. ҳамин тавр ҳамроҳ шавед. Ссилка дар описанияи ин видео ва дар комментария ҳаст. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз низ давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва барои бозам ҷолибтар гузаронидани ин рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд агар промои махсуси мо AMG 0777ро гузоранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Бародарон, ин чӣ бозӣ буд охир? Манчестер Сити дар майдони худ аз Байер 0-2 бохт дар ҳамин Этиҳад назди тамошобинони худ. Росташ вақте ки ҳаятҳои асосӣ баромаданд, ман дар ҳамон дақиқа гуфтам: Пеп, ту чӣ фикр карда истодаӣ? Ин охир ягон дастаи сусти Лигаи Чемпионҳо нест. Ин Байер Ливеркузен аст, дастае ки бисёр пурқувват бозӣ мекунад. Лекин Пеп чунин ҳаят баровард ки гӯё ин бозии санҷишӣ бошад. Савиньоро бо Боби дар як хат гузошт. Ҳусанов баъди ҷароҳат баромад ва натиҷааш маълум шуд. Ман намефаҳмам чаро Пеп ҳар дафъа ба ҳамон хатогиҳо бармегардад. Метавонист ҳайати асосиро гузорад, ҷои худро дар топ 8 Лигаи Чемпионҳо қариб ки ҳал мекард. Лекин не, боз як эксперименти нав. Пеп ҳамон мураббие ҳаст ки дар ҷаҳон ки 10 бозингарро якбора иваз карда мебарояд. Ҳеҷ кас ин тавр намекунад. Ин дигар ротатсия нест, ин партофтани бозӣ буд. Гӯё худаш медонист ки ин ҳаят кор намекунад. Бозингарон ҳамдигарро намефаҳмиданд. Комбинатсия нест, ритм нест, ягон чиз нест. ҳадяқал маркази майдонро мемонд, лекин не, тамоми ҳаятро аз нав сохт. Як қадам монда буд ки Келвин Филлипсро баргардонаду дар ҳаят гузорад. Ва ин боз як нишонаи равшан бе Холланд Сити ҳамлаи хатарнок надорад. Беҳтарин ҳамлагаро дар бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо дар захира гузоштан, ин беэҳтиромӣ ба рақиб аст. Байер бошад ҳамин беэҳтиромиро ҷазо дод. Дӯстони азиз, тамошобиноне ки ба стадион омаданд ҳақ доранд пулҳои худро баргардонанд. Одамон барои бозии калон маблағ медиҳанд, лекин ба онҳо бозии таҷрибавии захиравӣ нишон дода шуд. Ин хандаовар нест, ин шармовар аст, хусусан ҳоло ки Байер воқеан дар формаи хеле хуб аст. Танҳо 3 бохт доранд ва он ҳам аз ПСЖ ва Бавария. Сити бошад аллакай 4 бохт кардааст ва ин Байерро на тенхак, балки мураббии фаҳманда машқ медиҳад. Пеп бошад баъзан намедонам Ақлашро гум мекунад. Ман як чиз мегӯям бародарон, шояд Пеп мехоҳад даста бе Холланд ҳам бозӣ кунад, шояд мехоҳад тактикаҳои дигарро санҷад, инро фаҳмидан мумкин, лекин Лигаи Чемпионҳо ҷои санҷиш нест, ин ҷои таҷриба нест, ин ҷо ҳар хол муҳим аст. Ту дар хона бозӣ мекунӣ, назди мухлисони худ, дар мусобиқаи асосӣ. Дар ин ҷо таҷриба кардан хато аст. Бо ҳамин бохт Пеп ба даста боз ду бозии иловагӣ мумкин диҳад. Календар пур аст, даста хеле хаста мешавад, худаш гурӯҳро ба мушкилӣ меандозад ва аз ҳама муҳим бе Холланд ягон тактикаи қулай вуҷуд надорад. Ҳар қадар ҳаятро иваз кунад ҳам ҳеҷ чиз кор намекунад. Холландро нагузоштан ин гӯё худашро ба мушкилӣ андохтан аст. Ҳозир онҳо бояд ин шармандагиро дар мадди назар бо Реал пӯшонанд, лекин мо ҳама медонем ки Реал дар хона ҳеҷ гоҳ суст бозӣ намекунад ва ин бозӣ барои Сити осон намешавад. Ман то ҳозир ҳайронам, чаро Пеп ҳамеша дар Лигаи Чемпионҳо таҷриба мекунад, чаро айнан дар чунин бозиҳои калон, чаро ин коро дар Кубики Лигаи Англия намекунад ё бар зидди дастаҳои заифи Англия? Чаро доимо дар Лигаи Чемпионҳо? Ӯ мехоҳад ба ки чӣ исбот кунад? Ман намефаҳмам. Шумо чӣ фикр доред бародарон? Сабабаш дар чист? Бародарон, биёед дар бораи бозии дирӯзаи Челси Барсаро гап занем, чунки пас аз чунин бозӣ хомӯш мондан мумкин нест. Росташ ин беҳтарин бозии Челси дар ин мавсими Лигаи Чемпионҳо буд. Албатта хориҷ шудани Араухо ба бозӣ таъсир кард, лекин ҳатто то хориҷ шудан вақте ки ҳар дуи даста бо ҳаяти пурра бозӣ мекарданд, Челси худро хеле хуб нишон дод. Ба рақамҳо нигоҳ кунед, дар якум тайм назорати тӯб 49-51 ба фоидаи Барса, яъне Челси дар бозии пурра аз Барса қафо намонд, ҳатто дар
контрол ҳам. Муҳимаш Челси дар қисми аввал 2 гол зад, лекин ҳардуяш бекор карда шуданд. Вале хавфу хатар, ҳамлаҳо ва фишор бештар аз тарафи Челси буданд. 15-20 дақиқаи аввал бозӣ баробар буд ба Челси. Барсаро оҳиста-оҳиста фишор дод ва тамоман хӯрд Партофт. Ман бовар дорам ки ҳама ин аз сабаби омодагии ҷисмонии онҳо шуд. Ҷисман Челси дирӯз дастаи қавитар буд. Барселона дастаи зирак тӯбро хуб идора мекунад, хати офсайдро олӣ месозад, лекин дирӯз Челси онҳоро ба осонӣ ғалаба кард. Барса дар марказ тӯб мегирад, тамом фишор баланд мешавад, ба ҳамин тӯб аз даст меравад. мавқеи Левандовски ҳам хомӯш буд, тӯб ба ӯ тамоман намерасид. флангҳо барои Барса кор намекарданд. агар касе интизор буд ки Ламин Ямал хатар эҷод мекунад, хато кард. Кукурелла ӯро комилан боз дошт. шумо чеҳраи Ямалро дидед? ҳайрон, асабӣ, фақат даст мебардошт. чӣ хел боз Кукурелла дар назди ман. ҳар дафъае ки тӯбро мегирифт, Кукурелла дар паҳлӯяш буд ва ин ба он маъно нест ки Ямал формаи хуб надорад. Не, ӯ дар ҳолати хуб аст. дар бозӣ бо Атлетик дидем ки чӣ тавр бозӣ кард, лекин дирӯз Кукурелла ӯро аз бозӣ баровард ва дар кисаи худ даровард. бозингарони дигар ҳам беҳтарин буданд. Рис Ҷеймс ки дирӯз дар марказ бозӣ кард, кори олӣ кард. дастаи Челси ҳамагӣ якҷоя ва бо нақша бозӣ карданд ва аз ҳама муҳим тактикаи Мареска. ӯ нақшаи худро чун оина иҷро кард. Челси мехост хати офсайди Барсаро бишканад ва бисёр ҳолатҳо кор кард. бале 6 маротиба ба офсайд афтоданд, вале ин аз он буд ки ҳамлаҳо зуд ва хатарнок буданд. голҳои аввал фикр мекардем офсайд аст, лекин вар нишон дод ки ҳамааш тоза буд. Педро Нету ҳамеша дифои Барсаро ба худ ҷалб мекард, онҳоро ба иштибоҳ меандохт. ҳамаи чиз кор кард. ростӣ баъди бозии дирӯз ман ба Челси дигар хел нигоҳ мекунам. баъди бозӣ бо Карабах фикр мекардем ки Челси агар ба яккашфинал барояд, ин хушбахтӣ аст, лекин дирӯз фаҳмидем онҳо метавонанд ҳар рақиби қавиро мағлуб кунанд, ҳатто Барселонаро. ба ҳар ҳол Барса ҳоло бисёр мушкилӣ дорад, лекин ин чиз бозии дирӯзаро бад намекунад. барои мухлисони Челси ин бозӣ ҳамин қадар ширин буд, мисли асал. барои Барса бошад, ба фикрам ба онҳо вақт лозим аст. Решфорд дирӯз баргашт баъди беморӣ. Рафиня баъди ҷароҳат баргашт ва лаҳзаи хубам сохт. дар қисми дуюм зарбаи хубам дошт. дар бозӣ бо Атлетик дида мешуд ки Барса оҳиста-оҳиста ба ҳолати худ бармегардад. Флик кор мекунад, ин равшан аст. лекин ман ҳамоно мегӯям, Барса мавсимро мисли соли гузашта иҷро намекунад, намегузаронад. чаро? чун ҳаяти пурра надорад. ҳар рӯз касе ҷароҳат мегирад. як рӯз Рафиня, як рӯз Педри, як рӯз каси дигар. бо чунин ҳолат наметавонид тамоми сол ҳамон бозии устуворро нишон диҳед. бозингарони Челси ҳам кори калон карданд. Эстевао дар ҳамла бозиашро нишон дод ки гӯё беҳтарин бозингари ҷавон бошад. Кукурелла дар дифоъ кореро кард ки Ямал дигар нафас кашида наметавонист. дар марказ бошад, Энцо ва Кайседо маркази Барсаро тамоман хӯрданд. Барса бемарказ ин Барса нест. Челси дирӯз ҳам темп, ҳам фишор, ҳам қувват дошт. Барса бошад ҳоло дар ҷустуҷӯи худ аст, аммо дида мешавад ки Флик кор мекунад. мушкилиҳо камтар мешаванд. пештар ҳатто дастҳои сустам метавонистанд ба Барса 2-3 момент созанд. ҳоло ин ҳолат камтар шудааст. дар охир бародарон, нависед бозӣ чӣ гуна буд? онҳое ки дирӯз дар Телеграм бо мо тамошо карданд, раҳмат. агар касе набуд, ҳамроҳ шавед. дар пеш боз бозиҳои кануни Лигаи Чемпионҳо ҳастанд. ҳамаашро дар канал нишон медиҳам. ташаккур ки гӯш кардед. умед дорам ки ба шумо ҳамон тавре ки ҳамеша суханонам писанд омад. хайр, дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ.